салом дӯстони азиз, як дарси муҳим. Вақте ки пультотон вайрон мешавад, ана бозор меояд пультхарӣ. Ана мисол телевизор нест, намедонӣ мисол пультона ёфте мувофиқи ини хатон, намедонӣ ки мисол чӣ хелам я бисанҷим кор мекуна ё намекуна, ина ма ба шумо нишон медиҳем. Нигоҳ кунед, любой кнопкара аҳамияте. Дидӣ? Ҳамин мигад кард. Ина хуш рӯ дидестен, ҳамин мигад кардеста. Значит, ҳамин пульт уже кор мекуна. Мисол як ҳаста ку вайронай, вақте ки вайрон бошад, инҷа нишон наметиҳад дӯстон. Ина ма ба шумо роҳшам нишон додам. Вариантҳо беплай бародаро. Илтимос фаромӯш накунед каналда подписаться кунед. Илтимос да. Мо барои шумо ҷон мекунем, шумо як раҳмат фаҳмед. Подписаться, лайк фаромӯш накунед. Би корора мо барои шумо нишон додем. Як раҳмат ай шумо намешнавем. Хуб, раҳмат. Канали мо Хӯрик 90 зинда бошед.